ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳам дар бозори Корвонӣ барои шумо барашкҳои ҷазрани гирдор дона дар 210 сомон. Дона 210 сомон ҳар хел чиёш омадаги, ҳар хел рангош омадаги. Барашкҳои тоза, ё гулдор. Ина яда болошда ҳаст, боло дам аст. Ай размер чанд то чанд амиё? То 58 пишаветоне ки занг бзанед. На барашку иҷода камтарак ай болош светай рӯшантар метавонад ки ай пеш ё серангам. Ина марамат чеша бибинед. Че чизо шумо? Нархи дона 210 сомон аст. Бо касе ки метавона биёя ай пеш дагавор мекуна, қатшон гар мезана, 100 тоидан. То 58 размера ё доран. Ҷои гапш нестай, расветка як 100-200 намуд ҳастая. Як 100-200 намуд расветка доран. Метавонед ки ай пеш бие. Ё пат намезанана, ягон майда, ягон даршон намешава. Инҷа як кашия. То 58 пишаветоне ки занг бзанед. Ё жалки камтарак че марамат касе ки мехоҳад барои заказ кардан заказ кунад. Ҷода ҳамаи нархош ҳаста. Иҷа ҷои автоя метавонед ки шумо омада заказ кунед. ҳам чизош ки аз мода маъқул шуда инам ё ина гулш бинед чӣ хеле пари товусай чияи пари товусай ака не пари товус будай неш гили баҳорӣ дута чизи набуда хай гулош ҳар касда ҳар хел маъқула амиё ҳамаам чизи дидесед ё ай пеш яркиам просто ҷа камтарак сафедтар метавон яке ай пеш ганда фасона чизо айшам аҷиб бута баргишам зуд инам чизое ки шумо дидесте ҳамаш 210 сум дона оптун диен ай пеш маслиҳат мекунен и бачаи хубай арзон мекунам. боқи сарбаланду обуд бошен. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. худоҳафиз. дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷойи кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷойи хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберли кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо.